дар шаҳри Фарғона нишасти Комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Узбекистон оид ба таъйин ва аломатгузории марзи ду кишвар ба поён расид. Бино ба хабари Вазорати умури хориҷии Узбекистон, ҳайати ду тарафро нахуст-вазирони ҳарду кишвар Абдулла Орипов ва Қоҳир Расулзода раҳбарӣ карданд. Дар баёнияи расмии вазорат омадааст, ки ду тараф хатти марзи давлатӣ дар минтақаҳои алоҳидаро баррасӣ карданд ва гуфтанд, ки ба онҳо муяссар шудааст дар муддати кӯтоҳе дар масъалаи таъйини сарҳад ба пешрафтҳои чашмгир ноил шаванд. Дар баёнияи Вазорати умури хориҷии Узбекистон, ки рӯзи 24 феврал нашр шуд, ҳамчунин омадааст, ки дар ин нишаст аъзои ҳукуматҳо, вазирон ва раҳбарони ниҳодҳои муҳими иқтисодӣ ҳузур доштанд. Дар ҷараёни музокироти сермаҳсул, ки дар фазои бозудӯстона ва сӯзанда сурат гирифт, раҳбарони ҳайатҳо ба сатҳи ҳамкориҳои феълӣ ва рушди муносиботи Тоҷикистону Узбекистон баҳои баланд доданд. Ду тараф ҳамчунин бастаи сӯзишномаву қарордодҳоеро баррасӣ карданд, ки қарор аст дар ҷараёни сафари Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳурии Ӯзбекистон ба Тоҷикистон имзо шаванд. Қарор аст Шавкат Мирзиёев моҳи оянда ба душанбе сафари давлатӣ анҷом бидиҳад. Беш аз 90% сарҳади 1300 километри байни Тоҷикистону Узбекистон таъйину аломатгузорӣ шудааст ва фақат 60 километри дигар мондааст, ки бояд ду тараф сари тақсими он ба мувофиқа бирасанд. ҳоло маълум нест, ки тарафҳо дар кадом масоил ба мувофиқа расиданд ва кадом гӯшаҳои марз таъйин нашудааст. яке аз масоили мушкил дар музокирот сарнавишти нирӯгоҳи Фарҳод аст, ки обанбораш дар қаламрави Тоҷикистон ҷойгир мебошад, вале он шаҳри Тошкандро бо нирӯи барқ ва оби ошомиданӣ таъмин мекунад. Обанбор дар солҳои 50 дар қаламрави Тоҷикистон сохта шудааст, вале онро мутахассисони Ӯзбекистон мудирият мекунанд. Фаъолияти Комиссияи муштараки байниҳукуматии Тоҷикистону Узбекистон 5 сол қабл дар аҳди раиси ҷумҳури пешини Ӯзбекистон Ислом Каримов мутаваққиф шуд ва соли гузашта Эмомалии Раҳмон ҳайати нави комиссияро ба раҳбари Қоҳир Расулзода тасдиқ кард.